салом алейкум бародаро, умедворам ки ҳаматон сози хубен. Ба ҳаматон саломатӣ мехоҳам. дар имрӯза видео оид якчанд таъбири хобҳое ки дар комментария навистанд ҷавоб мегардонем. дар як ҷо баҳазур нишаста видеоро то охир тамошо кунед. ба шумо тамошои бо фароғат таманно дорем. ғарқшавӣ. нафаре ки дар хобаш ғарқ мешавад, ба санҷишу имтиҳони қисмат дучор мешавад ё гуноҳ содир мекунад. чунин хоб ҳушдор аз худованд аст, то ки шахси хобдида тавбаву истиғфор намояд. барои шахси бедин чунин хоб нишонаи он аст ки бори дигар имкони ба худованди бузург имон оварданро пайдо намудааст. риш дар хоб боигарӣ, бузургиву ҳашамат аст. агар мард хоб бубинад ки ришаш дароз шудааст, соҳиби